Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. 19 июли соли 2022 аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ ман ба шумо як навъи дигари ангурро нишон медиҳам. Ин ангур навъаш сиёҳак аст. Ин номаш алвика. ангури ниҳоят дона калон, дона ба гумонам ки аз ин ангур дар ҷаҳон дигар дона калон нест. Ман ҳам аз ютуб дидам, аз дигар ҷоҳо дидам. ин донаашро бинед. донааш калон. худаш вақти озир пухта нарасидааст. Ман чиндам пухта нарасидааст. Бинед, вақте ки пухта расид, ин сипсиё мешад, ширин мешад. Ман медонам соли гузашта хӯрда будам, қамбори ширин мешад. ҳозир ман нишон медиҳам. донаашро бинед, чӣ калон. анхел ангур, ин ангур номаш ангури алвика. бисёр ки пухта расид, баъд донааш мерезад. Ин ҳамаш не, як қисмаш мерезад. дидед? анхел барои хӯрдан ҷудо бобда. ина бинед, калон. ширин ҳолӣ нашудааст, қандашро нагирифтааст. кадом хоҳад ки ангур хӯрад, агар ангурро шуста даруни об 10 дақиқа монад, ангур хунуктар шавад, ана баъд ангур бамаза мешавад. ҳам қарс мекардагӣ мешавад. ино бинед, чорташро мегиред, дастон пур мешавад. дидед чӣ қадар ангур дона калон. ду дона дорад дарунаш. гуфти афғонҳо хаста дорад. ман ҳамихел ангури алвикаро ман ба шумо пешниҳод кардам. ин ҳоли хом дидед, ҳоли сурхтарак пазад агар сип сиёҳ мешавад. анхел бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ба гурӯҳи ангур ва боғ подписатсия шавед. ҳоло бо як 15-20 намуд ангури дигорро дар оянда бо ман ба шумо намудҳояшро пешниҳод мекунам. ангурҳои беҳтарини дунёро. дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ба гурӯҳи ангур ва боғ обуна шавед. ёру рафиқотонро ташвиқот баред ки обуна шаванд. парвариши ангурро, навъҳои ангурро ман ба шумо нишон медиҳам, ёд медиҳам. дар паноҳи худо бошед.